як магазин шудаш дагия 11 дарвоза да нигоҳ кунед духтаро подвал либосҳои навараждиёнаям фасон доранд аз 5 сомон сар мешава. бовар мекунед нархаш марамат ҳозир рафта ҷудогона ҳамаша навор мегирам нишон метим ҳатман биёен. нолевой қатор дидена 11 дарвозара подвалш ворид гаштед нолевой қатор ина ди магазин баъди сумка фурӯш ҳам қадар буракошон хушрӯ ҳамаи чи доранд марамат буракошонда гап нест ҷудогона навор гирифта нархоша мефаҳмонам нависеншона доставка кунанд. салом духтарака созаянанзен саломати хубай озима шумо дар як нуқтаи савдоро тавсия метим бозор ки омаден ҳатман агар сумка гирифтани бошен ё ки канцелярия биёен як буракак нархошуна борошуна бинен ҳамха хушрӯвай нархошунам нархои беҳтаринай порсол даётон боша иҷорама чанд бор навор гирифта будам ина марамат боз ҳам буракои нав овардагиян биёен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешавад яди магазинои шишагӣ ина 15 магазин марамат духтаро нигоҳ кунен барои фарзандои шумо ҳамаи чи аста иҷода айручкаву қаламу дафтар сар карда ва сумкаву дигару дигар сумкошона бинен чиха хушрӯй ҳамаш бори оригинал нархошон аз 80 сомон сар мешавад мана ина бинен қимати чанда сумкатона қимат амҷада 160 сомона 80 сомон сар мешавад то 160 сомона дар ҳақиқат ҳам нигоҳ куненда сумкошон чиха фасона бори гуванҷоа беҳтарин сифат доранд моделоша моделои хушрӯвай биёен бо аз наздик бинен ма рақамашона мемонам касе омада наметавонад нависеншона дар равакак шумода доставка мекунанд. ина тамошобино нигоҳ кунанд ма барои фарзандои шумо чӣ ёфтам дар мактаббача анам хел ручкои фасони необычни омадагиай нархошон медонен чанд сомон аз 5 сомон то 20 сомонара ҳастай мана сенсорниёшам ҳаст мана калкулятор дорошам ҳаст ира бинен охи чихо интихобуш васеяй аз 5 сомон сар мешавад то 20 сомона ира бинен чихо необычнае ёша бинен бо чихо хушрӯчае чанд наму дорада ҳам хел ручкои савздору сурхдор мепурсан ина марамат 4 варномаи чума 4 та дорада ина 4-5 та дора хулоса беҳад хушрӯ аз ами 5 сомон то 20 сомона дар мактаббача бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза яди магазинои шишагӣ тамошобино магазин рақами 15 порсолама ёра навор бисёр гирифтагиям буракои необычный фасон доштанд ку даётон боша ина боз ҳам овардагия новинкошуна успед кунен биёен буракои хушрӯ азанамино харидорӣ кунен сумкошунам бинен чиха хушрӯчанд ҳам духтарона ҳам писарона духтаро нигоҳ кунен чӣ новинка омадагиай дар мағозаи мактаббача нигоҳ кунен тамошобино лабубу ҳозир ҳамаи кӯдако тренд шидагиай ина нигоҳ кунен аз ами лабубу игрушкоша мехаранд тачилкаш омадай марҳамат дар мактаббача анам хе пиналош омадагиай пиналош чанд намуд дора 35 сомон 45 сомон чон бо брелок доранд качонам ха хушрӯай сифаташда гап нест 35 сомон 45 сомон баъд худи ҳаму брелокои лабубу худаш аста якча мекшои 40 сомон ая лабубуотон лабубуошон 40 сомон айна коробкада дар кортон боша ман нархи донара гуфтаистам дар кортон боша биёен оптовиам доран оптовиш бо арзонтар мешавад мана марамад нигоҳ кунен охи анам хел коробкадаян анам хел распаковка мекунен метонен ина бинен 40 сомон ана баъд тачилкотон чанд сумай хушрӯ будая шишагиче қавсаки фасон тачилка чанд сумай 7 сомон буда ина марҳамат тачилкаи лабубу 7 сомон ана ира бинен духтарако ина бозори корвон хоҳен нависен доставкатон кунанд хоҳен хитон биёен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешава ряди магазинои шишагӣ 15 магазин духтаро на танҳо лабубу иҷада нигоҳ куненда боракои фасон бисёри бад омадагиай ина пиналора диден тамоми намуди пинал ҳастай куромишам ҳастай надиден чанд моделиш мана ин фасонакошам ҳастай мана нархои пиналотон ай чанд сум сар мешава ай 10 сомон сар мешава то 45 сомонара иҷада пинал ҳастай мана необычный пиналакои хушрӯ дар кортон боша ҳатман мағозаи мактаббача биёен як бори новинка нигоҳ кунед набора фасониша бинен охи тамошобино 46 намуд чӣ дора
беҳад хушрӯай. Нархш медонен чанд сомона? ҳозир бои ҷамъ мешава кумайда ки удобниям хушрӯ мешава ки нархш 45 сомона. Ина марҳамат барои фарзандотон хоҳен барои мисол тӯҳфа мегирен, хоҳен барои фарзандои хитон мегирен, хоҳен барои савдо мегирен. Беҳад фасона ира бинен. Бачагишам ҳастай, ҳам духтарона, ҳам бачагонаш ҳаст. Нархш нархи дастрас 45 сомон ҳамагӣ. Нависеншона доставка доран. Ана ба духтаро нигоҳ кунен. Ана ин набори калона мепурсен. Нигоҳ кунен да ин се қабатаяй доскаву дигар чиям дора. Беҳад калонаи чимадан. Нархш бо ҳам қаваёш хушрӯи качестваш. Нархш ясад чанд смайра? 110 сомон ае духтаро марҳамат чимаданчики удобния ки фас сонак мешава 110 сомон ҳамагӣ. Иҷа бо доскашай тамошо бино барои расм кашишам удобния навистандам удобния. Ана баъд анаи модела нигоҳ кунен да фломастирои қиматӣ фасон қаламои хушрӯ дора бо чимаданчик меша. И чандай? 75 сомона. Я бор ҷамъш ку 75 сомона нигоҳ кунен чихе удобни фасонай. Духтаришам аста? Мана марҳамат дар кортон боша. Нависен дарава как шумо да доставка кунан ё ки биёен. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза, мағозаи рақами 15 ряди магазинои шагӣ. Духтаро я бор бинен да иҷода ҳам қалам бисёра. Ай чанд сум сар мешава қаламотон? ай ами пачкаш ку ай 5 сомон сар мешава. Барои оптовӣ мегирен, барои мисол фурӯш мегирен, бо арзон мешава. Дона гирен ина нигоҳ кунен. Иҷа бо қаламои сафедам доштиян диден тамошо биден. Хулоса биёен аз мактаб бача харидорӣ кунен. Агар омада натонистен, нависен ами чизе дар курайтона нависен дарава как бурда шумо да доставка мекунан. Арзон ҳам фасон. Тамошо бинен нигоҳ кунен чи омадагиай дар мағозаи мактабача. Нигоҳ кунен. И ҳам ланч боксай, ҳам обнушакай. Удобни сабука ки хушрӯ барои фарзандои шумо. Ҳам қадар бо гилош, светкош бисёрай духтарона, писарона тамоми вариантош ҳастай. Ҳамагӣ 40 сомон. Марҳамат дар кортон боша. Нависен доставкатон кунан. Ҳами ҳар душ 40 сомонай. Баъд ҷада бо доран дигар моделои ланч бокс. Ҳар хелай я нархотон. Ай чанд сомон сар меша? ай 25 сомон сар мешава ҳамин ланч бокс. Ана баъд ини хел обнушакои нябучиням овардиян. Ду тагара бинена ду намуд будай мана аҷоиб хушрӯча. Нархошон чи хеле боша обхӯракотона. Ай чанд сомон сар мешава? Ина дидена тамошо бидом. Обнушак аз 15 сомон сар мешава то 55 сомона. Ина фасони фасоно ҳаста иҷада. Ина дар кортон боша ҳамин нависен доставкатон кунан. Ва иҷада бо ҳам овшапакам будай салқинак мешан гудакотон ҳам бо обхӯракам мешава. Хулоса ина ай ҳами 15 сом сар мешава то 55 сомона. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза даян. Марҳамат биёен духтарако байни 11-12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 15 даян. Мана интихоба диден чихе бисёрай. Ира диден духтарако чи омадагиай. Тамошо бино анамхе блокното омадагиай. Калькулятор дора. Бой медонен батарея надора. Автопка заряд мегира. Солнечниай. Мана марҳамат беҳад хушрӯ 25 сомон. Каседа дар корай метавонен биёен иҷода навинкош моделакош ам хе бисёрай. Ҳамин блокнот ай чанд сум сар мешава? Ина ай 10 сомон сар мешава. Ам хе блокнотикои необычни фасон. Марҳамат метавонен омада харидорӣ кунен аз анамин мағозаи мактабача. Агар омада натонен нависеншона доставкатон мекунан. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза 15 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Я бурак бинен да ҳам буракои интересни хушрӯ бисёр иҷада. Ира бинен ҳамаш новинкаи духтаро. Марҳамат ҳамаш интихобуш пасайрай. Ина биёен бинен харидорӣ кунен. бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам китобои гапзанака навор мегирем духтаро. Марҳамат дар кортон боша гирен. Беҳад нағза ина барои кӯдако ҳам интересне ҳам худаш мустақилона метавона ки ҳарфора рақамора номи ҳамин чизора ёд бигира. Бо иҷода ваям ҳастай диден машқи хатам мекунада. Бо ино медонен чи хеле хубиш чи ай навистанакаш мнагараз виай диден худаш чи дора. Анам хел фломастер дора тоза мешада бо ина
ҳам машқи хат мекунад, чанд бор мисол тоза мекунад, бо менависа, ҳам ҳарфора ёд мегирад. Нархошон 60 сомон, 70 сомон, 80 сомон, 90 сомон. 4 нархай, ина моделош ҳар хелаяй. Духтаро иҷада ҳастай батарейкатияй. Ҳаст бо зарядкати. Ранги телефона заряд мемонӣ, ира мухали заряд мемонӣ. Удобни як хушру. Хулоса ина нависен шуна 70 сомон, 80 сомон, 90 сомон кадомаш дар курайтуна дарава как доставкатон кунан. Ё ки биёен хитон аз наздик бинен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза байни 11 бу 12 магазин рақами 15. Дигаре ки мо барои мактаб харидорӣ мекунем, ана михел китобмонакай, ина марҳамат каседа дар корай китобмонакои фасон омадагай дар мағозаи мактабача. Нархошон аз 10 сомон сар мешавад. То ҳамин 50 сомонара дуре на нигоҳ кунен. Аз 10 сомон сар мешавад то 50 сомонара ҳастай. Инаи вариантҳои новинкае ки ҳеҷ ҷуда нест. Нигоҳ кунен ҳам пластмассовиш ҳастай, ҳам оҳаниш. Нигоҳ кунен ҷамъ мешавад, беҳад хушрӯ удобни мана баланд мешавад. Диден чанд функсия дора. Хулоса дар кортон боша, ина оҳанишам ҳастай, метавонен дархост кунен. Баъдана инош ҳастай, ира хушрунчон тен, азана иноям ҳастай. Марҳамат тамошобинони азиз, беҳад китобмонакои удобни дар мактабача барои фарзандои шумо. Омада наметонен, ман рақамашонам мемонам нависен даррава как доставкатон кунан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза рияди магазинои шишагӣ 15 магазин. Духтаро ма инокати порсолам кор карда будам, борои фасони необычне доран, бори худшонаи дасти аввалай. Ина биёен як бурак интихобшона биненда. Ҳам ха интихобшон бисёра, ҳам ха хушрӯвай борошон, нарх боша нархи беҳтарин. Цветная бумага тамошобино, ина варақҳои ранга, чизе ки бисёр барои мактаб бояд гирен. Марҳамат аётон наброяд духтаро, агар фаромӯш карда бошен нависен доставкатон мекунан. Ира бинен аз 3 сомон сар мешава. Анам хел цветная бумагои фасон то 15 сомонара ҳастай. Мана кардонишам ҳастай, амхе варақишам ҳастай. Хулас чанд моделиш ҳаст, аз ами 3 сомон сар мешава то 15 сомонара иҷада вариант ҳастай. Инчунин медонен чи ваям овардаган бинен пачка пачка доран иҷадаи беҳад хушрӯ духтаронашам писаронашам ҳастай. Ана баъд раскраскои необычни фасон овардаги будиян. Чанд сомиян раскраскотон? 3 сомон 5 сомон раскраско. Баъд медонен тамошобино инаи наборай, набори раскраскай махсус худаш намхели фломастерои фасон дора. Баъд намхел вай дорада блокнот дора. Дурушта як гала намхел рисункае ки фарзандои шумо ба ҳазур метавонанд бозӣ кунанд. Хулоса ин чанд пулай? 30 сомон. Дидена ин қадар фломастеру бо дурушта раскраска дора. 30 сомон. Бозори Корвон байни тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза духтаро рияди магазинои шишагӣ 15 магазин. Рақамошон ҳаст. Чизе ки намҷа маҳқултон мешава, я бур мами оиста нишон дидим шумо биненда, амҷа чизе маҳқул мешава интихоб кунен, доставкатон кунан. Ё ки на биёен аз наздик хитон бинен. На тамошобино, анам хел барои вай мегирен. Барои иловагӣ рафтани кӯдакҳо, барои рӯзое ки дарси расм доранд, ку албомошонам мемонанд, беҳад хушрӯвай, удобнияй. Ина марҳамат бачагишам омадагай, духтаришам омадагай, чиза бисёриё менавистанд, ина марҳамат ҳастай. Нархошон 10 сомон 15 сомон. Ана хеле вариантчам омадагай. Ина каседа дар корай метонен ки ина дури сумкаш да мисол дарсои иловагиша, дафтарои иловагиша ҷудогуна мона, ё махсус дафтарои англисиша, русиша, ягон хеле дигаша. Ина марҳамат, инаи модели калонакшам ҳастай, беҳад хушрӯ. Нархашами 10 сом 15 сомон. Дар кор мешава, ҳатман харидорӣ кунен. Тамошобино. Бозори Корвон, марҳамат биёен тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза 15 магазин, рияди магазинои шишагӣ. Агар тамошобино омада натонен, инами нуқтаи савдора як бор бороша тамошо кунен, интихобша бинен чихе бисёрай. Омада натонен, ами нависеншона чизе ки дар корайтона бо нархи дастрас доставкатон мекунанд. Арзонай бовар кунен нархошон дасти аввалай ба необычнай аҳамиятенда ҳам сумкошон фасонай. Ина биненда чихе сумкои хушрӯ доранд. Духтарона писарона ҳам мисол борошон хушрӯвай. Баъдани и пластилини чи хеле буде қакалонай 24 тага и чанд сумай? Ина 24 тага дора, 18 тага дора. Ино чанд пули будиян?
қышру 25 сом 35 сомон ин пластилинои зуро короче хулоса дӯстони азиз нависен шуна ай чанд сомон сар меша пластилин ина ай 5 сомон 6 сомон пластилин сар мешавад иҷода циркул клей бо чия мебарои мактаб қалам ручкаи блестящий ҳамаи чӣ меёбен бовар кунед мисол ман худам барои намин талаба ки барои кӯдаком ки мехарам ячира як ҷой баъзан меёбӣ ячи дигара дар як ҷои дига меёбӣ лекин инам ҷа биёен дига пас ҳамаи читона дар як ҷо пайдо мекунен не ки агар омада натонен ами як зангшон бизанен тамоми намудша равонтон мекунанд бо нархи арзон ина пластилинора диден хушруб даем лоимак мана марҳамат оригинал лошай